Сураи Мутаффифина, бародарои азиз, агар мо бубинем, Аллоҳ раби чӣ мега? Ака, ман як лаҳзаи ай ҷанната барои шумо гӯём. Аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим. Инна алаброра лафи наим. Бародарои азиз, аброр, бандагони некукор, бандагоне ки гӯем дар қалбҳошон тарси Аллоҳ доранд, бандагони парҳезкор, Аллоҳ мега: ман барои ин гуна бандагон лафи наим, чӣ нозҳо, чӣ неъматҳо, чӣ имкониятҳои зебоеро дар ҷаннат барои шумо омода кардам, барои ин гуна бандагон. Инна алаброра лафи наим. Давомаш, шех Хорӣ. وإن الفجار نه. إن على الأرائك. على الأرائك ينظرون. ببینید، على الأرائك ينظرون. أرائك جمع أريكة. بین برادر عزیز، یعنی کتها. ولی اگر در همین دنیا دیدیم که ягон ката мебинем, чӣ қадар аз оҳанай, ай чӯбай, мебинӣ, бисёр басикаву меҳнат кардагӣ, хай, мумкин арзишам қариб то 50 000 доллару 100 000 доллара ҳамун катҳоро месозанд, ки мерай, мебинӣ, агар бо дар болош бишинӣ, 10 бор сурат мегирӣ, бо дигарро нишон метиҳӣ, ки ҳамин кате ки ман шиштагиам, ин 50 000 доллара. Барое ки дар Русия мо як хонада даромадем, як бачаака, худо биташ, ҳамун спальни хоб мекардагиш, ҳамун спальне ки хоб мекард, ҳамун 100 000 доллар будай. Ӯ дар болош чӣ доштааст, ягон материалҳои бисёр ба қуввату дигар, ҳамонро нишон доданд, ки ҳамин спальни 100 000 доллара, ҳамун мардак дар болош хоб мекард. Худо насибш кунад, худо насибшон кунад. Меҳнат мекунанд, хай, заҳмат мекашанд. Хоб, мо ҳам фахр мекунем, ки тоҷики мо дар Русия дар болои спальни 100 000 доллара ховай. Алҳамдулилло раббил оламин. Мусалмонай, панҷ вақт намозша мехонад, бачаи бераҳа нест, лекин фахра бинда, мақсад ки ман дар болои як спальни, мисол, фалон, ё дар болои як кате ки 50 000 долларай. Алло мега: على الأرائك ينظرون. Шумо агар катҳои ҷанната бинед, катҳои ҷанната бинед, мумкин ҳушай сартон биканад, зеро онҳо ҳама аз ёқутанд, ҳама аз луълуанд. Бародарои азиз, чӣ гунае ки ғиштҳои ҷаннат ҳама аз нуқраву аз тиллоҳанд, ҳамчунон, бародарои азиз, онҳо ҳам мумкин ки дидан баробар инсона дигар дилаш бикафа ба ин катера ки Аллоҳи меҳрубон барои ҷаннатиҳо омода кардааст. على الأرائك ينظرون. Бобин, мега, дар болоакш мешиниву дар ҳамун болои кати хеле зебош, баъд ينظرون. Ҳоле дар тафсирҳо мебинӣ, ينظرون ш ранге ки бигем, дар пешит як ярмарка мешидааст, ранги ярмарка аст ку, ҳама чизо ҳаст, тамоми неъматҳои ҷанната ай пешит мегзаронад. Кадомиш ки маъқулам, та як ишора мекунӣ, тамом, ишора мекунӣ, хча, мақсад, пешакит меорад, аз пеши ту тамоми ин мегзарад. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: ҳамон ҷаннатиҳое ки дар болои кат нишаставу аз ин нӯшу неъматҳо мехонанд, дар симои онҳо, бубин, дар чеҳраи онҳо як тозагия, осори ҳамон неъматҳои ҷаннат дар чеҳраҳошон ҳаст. Мегӯяд, бисёр чеҳраҳои нуронӣ доранд, бисёр чеҳраҳои тоза доранд. Мегӯяд: تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Аллоҳ чӣ мега? Мега, медонӣ ки болоаки кат дар вақте нишастаи, болоакҳои худ, дилаганҳои, мақсад, ҳамо қимматтаринда як шарбат меоранд, раҳиқ. Раҳиқш Бародарои азиз, як шарбате ки ҳеҷ чиз дар ӯ аралаш кардагӣ нестанд, тоза, бигем ба истилоҳи имрӯза натурал ниай. Вақте мегам меёранаш, махтум хитамуҳу миск, болоакш мегад ҳамин хел печондагӣ, ҳоли худомонда як салфеткак мемонанд, о ҳамин хел як болоакш мондагӣ, як бигем пардаке мондагӣ аст ки аз мушкай. Худо мега хитамуҳу миск, муҳре ки мо задагишем барои он ки гарантия дорад тоза буданаш, анамо муҳре мега. Мега вақте ки ҷаннатӣ ӯра менӯша, ҳамун шарбата, охироне ки бигем аку мақсад тамом шуданаш, мега аз даҳанаш мега бӯи мушк берун мешавад, зеро мега ӯ ба мушк муҳр задагӣ буд. Баъд Алло мега فليتنافس المتنافسون. Чира нигаҳ дорем? Чаро барои омадани ҷаннат ҳаракат намекунем? Ман вақте ки барои одамои аброр ин имконията додам, чаро аз зумраи аброрҳо намешед? Ё дар сураи Наба Аллоҳи меҳрубон мега إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Аллоҳ мега медонем ки шуморо ман вақте дар ҷаннат медарорам, шуморо боғҳое мебарам ки пур аз ангуранд, боғҳои пур аз ангур, ва каваиба атроба. Медонӣ, мегӯяд, занҳоятон метун ки онҳо норпистонанд. Дар тафсирҳо мегӯяд пешҳои баршон ранги анорай. Ҳол имрӯз дидем ки дар дунё барои он ки хушхарид шаванд, худошон таъкҳои ҳамун чиёшон дар ҳар чӣ мемонанд ки баланд шаванд. Аллоҳ мегӯяд ки мо ҳамта баланд кардагӣ, тайёр кардагӣ барои ҷаннатиҳо метем, мегӯяд. Аллоҳ ира дар Қуръон мега барои мо ва каваиба атроба. Ҳоле дар ҳадис хондум, мега вақте ки як маҳра, як ҳура, вақте як ҳура ҷаннатӣ дар оғӯшаш мегирифтааст, дар бағалаш мегирифтааст, он қадар бо ӯ маишат мекардааст ки 40 сол мегзарад. Ҳамун як бағалгирии ҳамун ҳур 40 сол мегзарад. Пайғамбар мегӯяд ки медонем ки дар ҳамин бағалгириву дар ҳамин муҳаббате ки инҳо карданд, баъди 40 солам на ҳур на ҷаннатӣ хаста нестанд. Ҳатто мега ҳамун олотҳои таносулишон ҳатто хаста нест. Мега вақте ки 40 сол мегзарад, мардаки ҷаннатӣ сарша мебардошта медидааст ки як зане бо аз ина зеботар мега истодагӣ аст, мегарда, мега зан ба тарафш мега ки эй бандаи маҳбуби Худо, оё мо ҳам ҳақ надорем? Мега ин марди ҷаннатӣ мепурсад: шумо киен? Мегуфтааст: мо ҳам нафаре ҳастем ки Аллоҳ ба ту моро бахшидааст. Мега ира мега ки як шумо бо ҷотона иваз кунед. Мега ҳури дигара мега дар бағал мегирад, 40 соли дигар мега бо инаш мега да маишата. Ай бародари азиз, гуфти ҳамин имрӯзо ошу шав, охи меҳнат кард, заҳмат кашид, бародари азиз, ай рӯзҳои сахта сипарӣ кард, аз ширинии хоби саҳар хест, соати 2 шаб хест, таҳорат кард, таҳаҷҷуд хонд, яъне ҳар як чизе ки буд иҷро кард. Аллоҳ мегӯяд: модоме ки кардӣ, бибин, роҳат шав. Шоир мегӯяд: ҳар киро сайи қадам бештар, ба даргоҳи ҳақ манзалаш бештар. Касеро ки ҳаракаташ зиёдай, ҳамон қадар маҳбубиятш пеши Худо зиёдай. Мегӯяд 40 соли дига ира дар бағал мегирад. Баъди 40 сол мега ҳазрат мега як сарша бо мебардорад, нигоҳ мекунад ки як рӯшанӣ аст. Пайғамбар бо нақл дорад, як гӯё ки як чароғ гирён мешавад. Рӯшан. Мега ин мард дарҳол мега бо овози баланд мегуфтааст: ягон фариштаи бағалгирӣ моро нигоҳ кард, ё шояд Аллоҳ моро нигоҳ кард, ки мегӯяд фариштаи садо мезадааст. Мегуфта: на, на Аллоҳ шуморо нигоҳ кард, на фариштаи шуморо нигоҳ кард. Ин нуре ки мебинӣ, ин зани ҳамун дунёӣ тай омадааст. Баъд мега ин нур ай чӣ ҳисобай? Мега ин зани дунёӣ, мега вақте бағалгирӣ та бо ин ҳур дид, он қадар хушҳол шид, мега ки хандид. Ин рӯшанӣ, мега рӯшаниам дандон шай. Худо мега ин зани дунёиро он қадр зебо мекардааст, ки ҳатто ҳурҳо мисли ӯ зебо намешидай. Мегуфтааст: оли дар дунё бина чанд қадар мақсад зиқ мешавад, уҷа мега механда, ханда мекардааст, механдидааст, дандонҳош ҳатто мегӯяд он қадар рӯшан мекард, ки ин мард хаёлаш ҳамея ки коми моро тамошо кардааст. Лекин ҳамин зани дунёя мегӯяд ки мақсад: э бандаи хуби Худо, мо ҳам ҳаққе дорем, албатта дар паҳлӯи шумо бошем. Ака ҳазрат, бинед ки паямбар боз гашта мегӯяд: 40 соле дигар бо ин буд, хаста нашид, хаста нашид. Мега Аллоҳ ҳам хастагиро дар ин надодааст. Он чизеро ки Аллоҳи меҳрубон мета, бародарои азиз, қудратеро ки Аллоҳ дорад, ира ақлҳои мо шумо тасаввур карда наметавонад, тасаввур карда. Барои ҳамин мега: ва ма утиту мин алилми илла қалила. Ман андак илм додам, андак илмтон додагим, шумо ҳамаро намедонед. Тасаввур кунед ки дар ҷаннат як дарахте ҳаст, мегӯяд ки як дарахт не, дарахте ҳаст ки болои асп дар зериш 100 сол мерай, соягиш тамом намешавад. Ҳазрат Аби васфи Фирдавси тафсири каломаш мешунад: гулшани ӯ ту ба ин регу биёбон нафурӯш, ҳури Фирдавс занад шона ба зулфон бари ту, ту ба ин пири кӯҳан ҷилваи ҳурон бафурӯш. Аз ин лиҳоз, бародарони азиз ва гиромӣ, суҳбатмон дарозтари бад шид. Аз ин лиҳоз мақсади манам чиай? Мақсади манам ин аст, бародаро, ки ҳеҷ гоҳ мора Аллоҳ, ки бисёр зоти меҳрубонай, ҳеҷ гоҳ намехоҳад ки мора дунё фиреб диҳад. Шайх Саъдӣ мегуфт: туро дунё ҳамегӯяд шабу рӯз, туро дунё ҳамегӯяд шабу рӯз, ки ҳон аз суҳбатам парҳез, парҳез. Ҳатто дунё ҳам мегӯяд ки наку, наздик наша, наздик наша. Туро дунё ҳамегӯяд шабу рӯз, ки ҳон аз суҳбатам парҳез, парҳез. Мадеҳ худро фиреб аз рангу бӯям, ки ҳаст ин хандаи ман гиряомез. Ахир гирёнат мекунам, ахир нолонат мекунам, ахир бисёр ҳасратӣ меравад. Худои меҳрубон тавфиқҳомона зиёд кунад, ихлосҳомона зиёд кунад, муҳаббатҳомона зиёд кунад. Аллоҳи меҳрубон боз ҳам завқи мора, шавқи мора ба сӯи ҷаннату зиёд бигардонад. Дар баробараш Худованд бо тавфиқ мутиҳад, аз зумраи касоне бошем ки меҳнату заҳмате дар дунё аз рӯи бандагӣ дошта бошем, то ба ин як лаҳзаҳа ки бигем ман як ояте аз Қуръон маъно кам, дар даҳо ҷоҳои Қуръон ба Худо мехонӣ, ҳайрон меша, як чизҳое мешунавӣ ки мегӯӣ ки ҳамиқае ки мурдана таманнош, орзуш нодурустай, ва илло мегӯӣ ки дарав Худо ҷонма бигираву бирам дар ҳамон мақсад, ваъдаҳое ки Аллоҳи меҳрубон кардааст ҳамон дохил. Аллоҳи меҳрубон бирасоне савоб. Омин. Оятҳои раббонӣ, савоби ин панду насиҳатҳо, савоби ин хайру эҳсонҳоро ба рӯҳонияти ҷамии он бандагоне ки аз авлоду аҷдоди аҳли ин манзил гузаштанд, аҳли ин хонавода гузаштанд, алалхусус падар, Худои меҳрубон раҳмат ва мағфират бигардонӣ. Хотимаи кори ҳамаи мо бандагонатро Аллоҳи меҳрубон нек бигардонӣ. Ихлосҳомона, яқинҳомона Худои меҳрубон, ба сӯи динат боз ҳам зиёд бигардонӣ. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллоҳ хайртон таву. Хай, шумо бушинед. Хай, молодцы, чун шуди.